ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб подписчикои канали Сауду Теҷа. Имрӯз нархҳо аз 50,000 то 250,000 сомон. Неки якта 700,000 ҳастай дӯстон, далши аз 50 то 250,000 навор кардем. Тамошо кунед. одамое ки маблағтон камай, хоҳиши харид кардани хонаҳои арзон дорен, пас ҳамин навор бари ҳамун нафаро дӯстон. То охир бинен. числа 18 апрел 2026 сол имрӯз навор кардем бари подписчикои канали Сауду Теҷа. баъдан дӯстон барои реклама WhatsApp мегузорам. хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе ҳастай барои фурӯш, барои реклама дар WhatsApp муроҷиат бикунен. ҳатто омада хонаҳотонро аз пешам дӯстон навор мекунем. ҳаракат ка ба зудӣ савдо карда метем. дар видео лайк монен, дар канали мо подписатсия кунен. дастгирии шумо пешравии кори Сауду Теҷа. ман навора шурӯъ мекунам бачаҳо азиз. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунен. дӯстони азиз, салом алейкум. бо шумо ҳастам Хотият Шаронский, майстри ширкати Атомӣ ва имрӯз мехоҳам шуморо дар бораи солнцезащитный стик ай ширкати Атомӣ камтарак нақл кунем. аввалан дараҷа дар тюбикҳои беҳад хушрӯ ва босифат ҷойгирӣ шудагие ки шумо агар ира истифода баред, нигоҳ кунед 50+ офтоб да пӯсти шуморо зебо нигоҳ медорад. ман ки дер сар кардам истифода бурдана ин мавсимда аллакай савзина будам, сиёҳ шидам. лекин шумо ҳатман истифода баред, чунки маҳсулотҳои беҳтарин дар ширкати Атомӣ бо нархи дастрасанд. барои ҳамкорӣ рақамҳои мода нависе ва мо шуморо дастрас мекунем ҳама маҳсулотҳои ширкати Атомиро ва метавонем регистратсия кунем. навора аз эълон шурӯъ мекунем. якам мегӯяд ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мада ай тарафҳои ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинград то 300,000 сомонӣ боша мешава хона мехарам, мега 70,000 сомонша метам нали чӣ дорам да дӯстон, мондагиша ҳар моҳа меспорам. одамое ки домсозен, соҳибкоро, марамат, кадомитон хонаҳотона тариқи яъне ки кредит спордан ҳастен, марҳамат, ина беҳтарин вариант. ё ки нафаре ки хонаҳои замин дорен, то 2 сотиқ заминам боша мешава, мега 70таша метам, боқӣ мондаша ҳар моҳа меспорам то 300,000 сомон. рақамҳои дастии WhatsApp-ша мегузорам, занг занен. мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигии фурӯше ки дар Душанбе ҳай. 220,000 сомон дар шаҳри Душанбе, дар Ҷангалободи 3. Ҷангалободи 3 бача азиза. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона дора. видеонавора тамошо кунед. ана ҳами тангино то пеши хонара меравад дӯстон. марҳамат, беҳтарин вариант. техпаспорт дора. аз светофори Аманал мега 4 километр раҳ. танген мошини майда ҳастай, аз пеши светофор мерава. 4-5 минута раҳай. мактабаш аз хона 700 метр дур. духтурхонаш боша 800 метр дур. масҷид наздикай. канал наздишта. ҷӯйбори об. даҳавлӣ. нарх 220,000 сомонӣ бо муомила дора. рақамҳои 5482 аз номи мо ҳозир занг зидем. бирем бигирем бача азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 135,000 сомон дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ, марҳамат, бениҳоят варианти соз.
се комнатага ҳай 7 сотиқ замин дорад дар ноҳияи Фархор. чихел дидесен дӯстон, хона бо семен блок чорниёра партофтан, кришара маҳкам кардан. хоб асални маълумотша метавонен дӯстон худтон дастрас кунен. нарха бинен 135700 сотиқ замин пашти хона гатова ай бачако. як қисми хона дӯстон яъне ки бо лои бардоштагӣ, як қисмаш бо семен блок ай. рақамҳои 0195 да метавонен аз таълим маълумоташа бигирен аз номи Саудо ТЖ. бовар кунен ами беҳад фикр мекунем ки варианти созай ва масоҳати заминиш калон ай. се комнатага 7 сотиқ замин марамат занг занен. дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. бо арзиши 210,000 сомон шумо метавонед ки 4 сотиқ замин қатъи ду хонаи ремонтои дараҷаи олӣ тайёр бигирен. 4 сотиқ замин, ду комнатага, ҷамоати Исмат Шариф, яъне ки деҳоти Каромат, ноҳияи Данғара. 210,000 сомон рақамоша мегзорем. хеле вариантҳо фикр мекунем бачаҳо редка мешавад. хай ҷамоати Исмат Шариф ҳам яъне ки ҷамоати соз, ҷамоати ободай наздик ба лаби роҳи Калон, шоҳроҳи Душанбе яъне ки восеъ Кулоб Данғара. дӯстон азиз, ду комната 4 сотиқ, ҷамоати Шариф Исмат, деҳоти Каромат, 210 та рақамҳои 2981 аз таълим маълумоташа метавонед бигиред. аз Саудо ТЖ навор кардан ай. ҳамин дастгирии шумо пешравӣ мешавад. худо хоҳад ҳар як лайкҳои мегзорен наворот тоб мераванд, иншоалло бо ҳамин хонаҳо савдо мешаванд. ва дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин квартира камтар қиматтараи назар ба дигар хонаҳо. чихел гуфтем ки ай 50 то 250 ҳазор, ҳамиш 700 ҳазор хай сроч наибад бачаҳо азиз. леки Душанбе да дӯстон арзанда ба нарха ёхе. нигоҳ кунен, ҳоҷатхонаш отдельни кардагӣ, баняш отдельни кардагӣ бачаҳо азиз. калон боз, ду комнатага, масоҳати 64 квадрат ай. этажи сеюм да, ноҳияи Фирдавсӣ, Душанбе корвон аст ку дӯстон, рӯбарӯи 7 ахтар ай. агар кадометон дида бошен, назди заправка ана ҳамуҷа хулоса 700,000 сомон. бениҳоят яъне ки варианти фикр мекунем соз, масоҳати калон, этажи сеюм дӯстон, по плюс ҳамешам як плюси калон ки дар этажи сеюм ай. ремонто дараҷаи олӣ, ҳама тарафа қонуну қоидааш қатъӣ. рақамош ахираш 60 20 20 20. ҳозир занг занем, рафта бинем бигиренш бачака. успед кунем, хонаро айдаст натен. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. навора стоп кунен, як гап мегӯм бачаҳо. ҳамин навор да лайк монен, дар канал подписатсия кунен. ман медонем ки дастгирӣ мекунен, одамое ки меҳмон ҳастен. хушо ба ҳоли ҳаматон раҳмат ки моро тамошо мекунен, ҳаррӯза дастгирӣ мекунен. ҳаррӯза навор да лайк монен, ҳаррӯза тамошо кунен дӯстон. иншоалло ки хонаҳои арзон бисёр мемонем. ҳарчанд ки равон мекунанд, қабул мекунем, бо монтаж карда, ҷобаҷо карда пешниҳодтон кардесем бачаҳо. далчи бо дастгирӣ. маҳаллаи Сино, шаҳри Кулоб, 9 сотиқ замин, 4 комнатага, 240,000 сомон. рақамҳои ахираш 42 42 занг занен. дӯстон, хона яъне ки хонаи нав нест ай. хонара пештар як 15 сол пештар сохтагиан. ҳавли 9 сотиқ обши. чихел десен калидор, веранд, ина раҳо асфалт, лаби раҳ, 240,000 нарх. ремонтошам баъд хушроҳак кардагиай. ба талаботи зиндагӣ кардан ҷавобгӯ кардам дӯстон. аз таълим маълумотша занг занен. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, 250,000 сомонда аз ноҳияи Ёвон метавонен хона бихарен. бачако ёвонӣ ҳамҷаен. нигоҳ кунен ака. инаи ҳавзи овгирӣ, 5 комната, 5 сотиқ замин дар чорум савхоз, деҳаи Фурқат, бозори Якшанбеда наздикаи. ноҳияи Ёвон 250,000 сомон нархаш.
хона бо лой бардоштагӣ, лой девол кардагӣ, ҳавлиш калон, пашти нимаш маҳкам, назди бозори Якшанбе, ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат, 250,000 сомон. об дора, свет дора, шароитҳои созай. Хулоса дӯстон, лозимтон боша, агар ҳозир занг занен, рафта бинен, баъдан ки маъқул шидак, нарх навоша, муомила кунанда, ҳуҷҷатгузориша эҳтиёт кишишан дар ҳолати ҳуҷҷатгузорӣ ба чази. Чунки хай баъзе хонаҳое ҳастае ки мисол ҳуҷҷатошон камбуд дора, камтар. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дора бача азиз. як комната квартира дар этажи 4 масоати 42 метри квадратиай. масоати 42 метри квадратӣ як хонага кардиянд дар этажи 4. чихел мебинен коробка ки шкатур кардана далчи кор дора дар ҳамин дом дӯстон, дар этажи 4-маш 250,000 меган нархша. ҳай бо худо хоҳад муомила дора. хитон шоиден дар ҳамаи нуқтаҳои Тоҷикистон, ина мисол дом шудаса, ису Кулуб, ису Хайвосе, Душанбе, Хуҷанд, Ҳисор, ҳама ҷода дӯстон домҳои баландошиёна бардоштестанд. Сабаби домшавӣ чия бачаҳо? хитон медонед ки 93% Тоҷикистони мо хай кӯҳ, мисол ҳамворимон 7%. ба ҳамин хотир нарх наво дар Тоҷикистон дӯстон, мисол чихел мо дидестем рӯз то рӯз қимат шидеса бачаҳо азиз. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, дар ҳамин дом боз як квартираи фурӯшӣ дорем ки як ҳуҷрагаҳай 35 квадратай. хоб бо ҳама чизи чорааш дар фабрика қарор дора. 239,000 мега, 35 квадратай. об дора, свет дора, канализатсия дора, бо ҳама чизи чорааш. ҳамин қад дӯстон ки як камбуд дар чиай? Камбуд шамая ки ин хона дӯстон дар Соколни қарор дора. Якум этаж нево минуси якумда қарор дора. 239,035 метри квадратӣ. мисол ҳаст нафарое ки шароитошон сустаракай, мисол маблағошон камтаракай, метонен амон нафаро дар ҳами ина чихел десен фасон кардагӣ, ремонтошам хушроакай. 35 квадрат аз талим маълумотша занг зад дӯстон бигирен. нарх наво чихеле дӯстон, маъқултон ҳаст нест? хонаҳо ҳастанд ки ба таби дилтон боша ё ки набоша. хулоса ана ҳамин домда дар Соколниш 35 квадрата мефурӯшанд. мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар кӯчаи Техникумай, дукомнатагай дар этажи 2, масоати 40 метри квадратӣ. хона дар кӯчаи Техникум дар домҳои дуэтажкаҳо мега, дар этажи 2 дӯстон азиз қарор дора. ҳама шароитҳои фароҳам ҳаста дӯстон кардагӣ. документҳои 100%, фақат харидор намераса. телефон кунен, беҳуда мақсад нороҳат накунен. 240,000 кӯчаи Техникум дар шаҳри Исфара қарор дора. аз талим маълумоташа метонен бигирен дӯстон. ремонташа чихел дидесен кардагӣ хушроакай. ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардиян. ҳай маблағ лозим савдо мешавад. 240 та иншоалло бо муомилаи соз мешавад. ҳамин хона дӯстон арзанда ҳаст ё ин ки несай? ку як комментария кунед, фикротонро нависен. мо фақат иншоалло фикрҳои шуморо, ақидаҳои шумо ба назар мегирем, далчи бо наварора мондан мегирем бача азиз, ҳар рӯза иншоалло. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 215,000 сомон арзиш дорад. ин квартира дӯстон дар этажи 3-ай, як ҳуҷрага квартираай, масоатиш 30 квадрат, як хонага 30 квадрат дар 3 ошиёна мансард мега бача. хона падабой мешава. суратоша чихел ки дар видео тамошо кардем дидесен ҳамин ҳолат. дар наздикии хона мактаб, гимназия, бозори Корбон. занг бизанен, аз талим маълумотша мефаҳмонад дӯстон. 215,000 сомон рақамҳои 82 да муроҷиат карда метонем бачаҳо. лайкотон нагузорен, дар канали мо ҳозир подписатсия кунен. чизе ки мисол барои реклама дорен дар WhatsApp роӣ кунен. худо хоҳад савдо теҷе рекламаҳои фасон карда дар фурӯш мегзорам. чунки дар якчанд сайтҳо, 3 YouTube канал, TikTok, Telegram, Instagramда ҳаракат ка ба зудӣ хонаҳотона иншоалло ҳаракат ка
савдо карда метавонем бачаҳои азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатага квартираи кӯчаи байналмилалӣ дар ноҳияи Зафаробод, ноҳия боша шаҳраки Зафаробод, хулоса 230 000 сомон арзиши ҳами квартира дӯстон. ду комнатаи хушроҳак, ремонтошам фасон 80% тайёр. дӯстони азиз, этажи дуюм 230 та, рақамҳои 67 82 агар лозим боша занг занед. ҳоҷатхонааш отдельный, баняш отдельный, кухня отдельный, ду хонаи мақсад хушроҳак кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ бо плюс бо балконча низ дорад дӯстон. ина марамат аз талаи маълумоташа бигирем. навори мо дӯстон ҷанбасид, чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, коммент карден, ҳамаша мондем. ана бо далши ватсап мегзорум, чизе ҳаста роӣ кинен, лайкотонро гузорен, дар канали мо подписатсия кинен. ҳамин лайкотон гарени важне бачаҳо. хонаҳотона роӣ кинен, ёки омада айпешам навор мекунем дӯстон азиз.